салом мухлисони беҳтарин дастаи футболӣ. Инак имшаб боз ҷаҳон ба ду қисм тақсим шуда, гирди оинаи нилгум ба ду дастаи қавии Испанӣ Реал Мадрид ва Барселона мухлисӣ хоҳанд кард. Эл Классикои навбатӣ дар доираи бозиҳои Ла Лигаи Испания. Ин бозӣ ба қавле шабаҳӣ ба финал барои дастаи каталонӣ дораду аҳамияти хоса барои худ дорад. дастаи шоҳона талош ба рикоиш додани фарқияти имтиёзҳо дораду хави ӯ шогирдонаш як қадами калони дигар сӯи қаҳрамонӣ дар чемпионат гузоштан мехоҳанд. ба ҷуз бозӣ дар майдон фазои берун аз он ҳам Эл Классикоро шадидтару ҷаззобтар мегардонад, зеро ки дар масъалае ки имрӯз то ба суд рафтаасту Барселонаро гунаҳгор дар ришвадиҳӣ ба доварон мекунанд, Реал Мадрид ҳам дар қатори дастаҳое истодааст ки муқобили Барса мубориза бурда истодаанд. ба фикрам то ин дам Лапорта суол дар сар дошт ки ин Реал аниқ аз Барса ҳимоя кардан мехоҳад ё не. Ту ҷураи ман ҳастӣ, ё аз амун хирс? ахиран Лапорта фаҳмид ки Перес ҷураи хирс аст. бинобар ин бояд бозингарон то охир қувваашонро бояд баҳри пирӯзӣ равона кунанд. хуб дӯстон, мо баҳри шумо ҳамеша омодаи нашри наворҳои ҷолиб ҳастем. аз шумо бошад танҳо як хоҳиш дорем ки ҳатман дар канал обуна шавед ва як лайки тоҷикии худро зери ана ҳамин навор гузоред. агар омода бошед, пас оғоз мекунем. дӯстон, Эл Классико бозӣ аст ки тамоми ҷаҳонро ба ларза меорад. барои бозам шавқовар шудани ин бозӣ дӯстони мо аз 1x ба он коэффициентҳои баландро пешниҳод мекунанд. дар менюи асосии барнома ба аксии даромада дар ставка без риска ба ғалаба ё мусовии дилхур даста то $10 яъне 100 сомонӣ натарсида ставка кунед ва дар ҳоли сӯхтани чек маблағ ба ҳисобатон бармегардад. барои ин ба лични кабинет ворид шуда участӣ ва аксияхро аз назар гузаронед ва боварӣ ҳосил кунед ки бонус на спорт фаъол бошад. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa соҳиби $100 бонус гарданд. силкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. пеш аз баргузор шудани Эл Классико маълум гашт ки ситораи ҷавони дастаи Барселона ва мунтахаби Испания Ансу Фати ки баъди ҷароҳат бардоштанаш то ҳол тарс аз тӯб дораду мавқеи ҳамешагӣ дар ҳайат пайдо накардааст, ба тими миллии Испания ҳам даъват нашуд. оиди ин масъала Фернандо Поло хабар нашр кардааст. ӯ ҳамчунин қайд намуд ки сармураббии мунтахаби Испания Луис де ла Фуэнтес шахсан ба Фати дар тамос шуда сабаби даъват нашуданашро ба тими миллии Испания фаҳмондааст. сармураббӣ ба Фати тамоми боварии худро гуфтааст ва дилпурӣ ба Фати додааст ки ин ҳолат муваққатӣ аст ва сабабаш бошад бозингари асосӣ набудан ва вақти кам доштан дар ҳайати Барселона мебошад. ҳамчунин Ла Фуэнте ба Фати фаҳмонид ки ӯ бозингари хуб аст ва Федератсияи футболи Испания ва мунтахаб ба ӯ эҳтироми хоса доранд. хуб, оиди бозии имшаба ва факту рақамҳои лозима аллакай шуморо дар навори қаблӣ огаҳ карда будем. имрӯз мебинем ки сармураббиёни дастаҳо дар пресс-конференсия пеш аз бозӣ чӣ ҷузъиёти муҳимро қайд кардаанд. мо кӯшиш мекунем ки нисбат ба бозии пешинамон бо Реал Мадрид имшаб бештар идораро ба даст гирем. мо қаҳрамони бозӣ шудан мехоҳем, вале бояд ёдрас кунем ки Реал Мадрид дастае аз ҳама қавӣ барои мо хоҳад шуд. бозӣ оддӣ намешавад, вале ман боварӣ дорам ки мо ҳама тавоноиамонро ба шумо нишон медиҳем. оиди дуэли Араухо ва Винисиус гуфтаниам ки Роналд ҳимоятгари босуръат аст. ӯ ҷисман қавӣ аст ва медонад ки рақиб дар куҷо мавқеъ мегирад. қариб дар ҳамаи дуэлҳо ӯ ғалаба мекунад. будани ӯ ин кори моро осон мегардонад. гап сари танҳо Роналд нест. тамоми хати ҳимояи Барса муқобили Реал имшаб то охир кӯшиш хоҳанд кард. ана сармураббии дастаи шоҳона бошад ба дуэли Араухо ва Винисиус посухи худро дод. биёед якҷо мебинем. Винисиус ҳамеша Винисиус мемонад ва ҳунари ӯ ба мо дар бозии дар пешистода бешубҳа кӯмак мерасонад. Винисиус бо Араухо мушкилӣ дорад, вале ҳамеша кӯшиши худро дар майдон мекунад. фикр мекунам ӯро дар канори рост мегузорем. не, хай шӯхӣ мекунам. ӯ дар чап бозӣ мекунад ва худро озод ҳис мекунад. дар бозии имрӯза Педри ва Дембеле бо сабабҳои ҷароҳаташон ба дастаи Барселона кӯмак кардан наметавонанд, вале мухлисони дар Камп Nou меомада бояд бо дастгирии худ ба даста кӯмак кунанд. якҷо бозиро тамошо мекунем ва шарҳи онро дар канали Barsa TG пешкаш хоҳем кард. ба ҳамин тамом то наворҳои баъдӣ хайр дӯстон.